барои шумо дар имо, вайбер, ватсап, инстаграм ва телеграм смс омаду шумо онро нахонда смс удалид шуд? дар ин ҳолат асабӣ нашавед ва ин омӯзиши моро тамошо кунед ва бе ягон мушкилӣ он смсро бубинед ки барои шумо чӣ нависта равон карданд. салом дӯстон, барои хондани смсҳои удалидшудаи ватсап, телеграм, инстаграм, имо бояд барномаи нотисевро аз Google Play ба телефонатон насб кунед ва баъд ба дохили ин барнома ворид мешавем ва барномаи ватсапро интихоб мекунем. агар барои шумо имо, телеграм ё дигар барнома дар кор бошад, аз ҳамин ҷо онро интихоб мекунед ва ҳар чизе ки барои шумо равон карданду боз шумо онро нахондед ё надида бошед, удалид кунанд, шумо онро бе ягон мушкилӣ метавонед аз дохили барномаи нотисев даромада бубинед. ин буд омӯзиши имрӯзаи мо. тамошобинони азиз, то омӯзиши навбатӣ, худо нигаҳбон.